Ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб дӯстон, нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, видеои хонаи фурӯширо тамошо кунед дӯстон, лайк, обуна шуданро фаромӯш накунед. Нашуд реклама дар номерҳои поёнбуда муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама фурӯхтан кӯмак мерасонем. Хоб дӯстон, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Шоҳмансур, Нагорни Д. ана ҳамин роҳе ки Нагорни аст дӯстон, тарафи боло, тарафи масҷид меша, ана ин магазин, бари магазинда ана ҳамин кӯчаи хонаи фурӯшӣ. то охири видеоро тамошо кунед дӯстон, нархи арзон аст. мақсад поли маълумоти пураша метем, номерои соҳиби мулка мемонем, занг мезанен, муомила дорад дӯстон. хоб ана ҳаминҷо ҷои мошинмонӣ дӯстон, ду роҳ дорад ба тарафи хона, кӯча пиёдарав аст. хоб дӯстон, ана роҳе ки нишон додем, анаҳа охираш 15 метр роҳ аст дӯстон, 15 метр роҳ ана то дари анами хона дӯстон. ана ин тақати ҳам ам роҳи гуфтем ки ду роҳ дорад, мешавад рафта. ана ҳамин хонаи 23 фурӯшӣ дӯстон. ҳозир дар омада маълумоти пурашро гап мезанем. хоб, ноҳияи Шоҳмансур, Нагорни Д, 2 сотиқ замин дӯстон, 5 дар хона ва 2 то хол тапчан. хонаи компактни майда. сари роҳ дар якум хона дӯстон. об свет доимӣ. инҷо як кухняи времянка кардагиам. метавонем ки дар ягон хонаи дигараш кухня кунем дӯстон. хоб, як хол, кат, ҳамаи хонаам хипат чӣ кардагия подкраскаи хонаш абой, чизи чорааш холӣ мекунам дӯстон, чизи чорашро. хоб, аз тарафи дасти ростмон як тапчан мешавад, калидор. ин хона дараш руст аст дӯстон, ду дар хонаи размери анамиқаи ремонташ ранги анамино. як хона, ду дар хона дар инҷо ва ду хонаи дигар он тараф. обши 5 дар хона дӯстон. метавонед кухня дар ин хона кунем, ки ягон ҷои дигар мақсад инҷоро гирифта кухня кунем. ду хона гуфтем дар инҷо маҳкам. хоб, инҷо душивой ва ҳоҷатхона заминӣ. ремонташ на он қадар хуб аст, ҳамашам хеле краска сафед кардагиам дӯстон. роҳи мошинрав надорад, пиёдарав. сари роҳ гуфтем ки 15 метрам, даҷе кам 15 метро то амо пеши магазин. сари роҳи трассаи Нагорни, мақсад масҷид, магазин, ҳама чӣ дар пеши ин хона ҳаст. обаш равон. кадомеша чизеша нафаҳмид дӯстон, номерои соҳиби мулка мемонем, мақсад занг мезанем, маълумоти пурраи худаш мегирен. як бор дигар такрор мекунем ки хона қарор дорад дар ноҳияи Шоҳмансур, Нагорни Д, 2 сотиқ замин, 5 дар хона, 2 та тапчан хол бигем. нархи ин хона дӯстон 260 000 сомон бо муомила дора савдо мешава. номерҳо барои тамос 900 01 06 89 WhatsApp. ана ҳамин номерода. як номери дигар 915 11 97 99. дар ана ҳамин номеро занг мезанед дӯстон, соҳиби мулк маълумоти пурраи хонаро медиҳад.
خب нафароне ки хонаи фурӯшӣ доранд дӯстон, дар номерҳои поён буда 915615353 занг мезанед. ватсап ҳам ҳаст. нашуд реклама муроҷиат кунед, ҳатман кӯмак мерасонем дӯстон. нафароне ки бори аввалан обуна шавед, лайк монданро фаромӯш накунед. хоб дар паноҳи худо бошед то навори оянда.